донишгоҳи сухан таҳсил накардам, лекин матлуба раҳимова сарояндаи хушовоз асту шинохта, вале дар баробари ин ӯ суханвар аст. нутқи буррову хушбаёнияшро ҳам аксарият медонанд. ба гуфти матлуба бештар гӯш кардани радио, хоса радиои Садои Душанбе ки имрӯз аз таъсисаш расо 21 сол пур шуд, ӯро дар нутиқиву хушгуфторӣ тавоно кардааст. матлуба мегӯяд ки Садои Душанбе на танҳо шунавандагонашро бо хабарҳо шинос мекунад, балки ба онҳо хушбаёниву тозагуфториро низ меомӯзад. хеле мо талош мекардем, хеле. من بعد از چند سالی فعالیت صدای دوشنبه با هزار مشقت و زحمت توانستم که تلفن موبیلی بخرم، به خاطر اونه که در برنامه‌های صدای دوشنبه زنگ زنم و اندیشه ابراز کنم، چیز درخواست کنم و همراهی کارمندان باشم. اما تا آن وقت من دیگر یک نفر سخنور شده بودم و هر وقت که زنگ می‌زدم میگفتن که میگفتن تو در دانشگاه ملی تحصیل میکنی و میگفتم من در دانشگاه صدای دوشنبه تحصیل کردم و من خود رو دست پرورده و فرزندی رادیو میدونم و مخصوصا صدای دوشنبه. шабакаи радиои Садои Душанбе ки 18 январи соли 1999 бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфта буд ва аз оғоз то имрӯз барномаҳояшро мустақиман пахш мекунад, дар ҳифзи забони модарӣ, поку беолоиш нигоҳ доштани забониноби тоҷикӣ ҳиссагузор аст, мегӯяд иштирокчии доимии барномаҳои ин радио забоншинос Баҳриддин Камолиддинов. ин шабака ба шунавандагони тамоми Тоҷикистон, алахусус пойтахти ҷумҳурии азизамон Душанбе ғизои маънавӣ мебахшанд. дар ин ғизои маънавӣ заҳмати бисёре мекашанд. чӣ кормандони ин шабака, чӣ он меҳмононе ки дар суҳбатҳои ин шабака ширкат меварзанд, ҳамеша ба забони модарии худ арҷ гузоранд. ин радиои ватанӣ бо шунавандагонаш робитаи зич дорад. замони пахши барномаҳои Садои Душанбе шунавандагон иштирокчии бевоситаи барномаҳои ин радио мешаванд. солҳои аввали таъсиси Садои Душанбе чунин тарзи пешниҳод танҳо хоси ҳамин шабакаи радиоӣ буд. масалан ҳамин Садои Душанбе заминае гузошт ки тавассути телефонист шунаванда тавонад ки мустақиман ба ходимони Садои Душанбе, кормандони Садои Душанбе занг занад ва аз дархости худ гӯяд, аз мушкилоти худ гӯяд ва иштирокчии бевоситаи ана ҳамин барномаҳо бошад. ва имрӯз ана ҳамин Садои Душанберо метавон гуфт дар таъсиси дигар шабакаҳои радиоӣ ҳамчун як мактаб тавонистааст ки хизмат намояд. имрӯз Садои Душанбе на танҳо дар дохили кишвар, балки берун аз он ҳам тариқи моҳвора пахш мешавад ва дар гӯшаву канори ҷаҳон низ кормандони ин шабакаи радиоиро мешунаванд. дар ҷашни 21-солагиаш радиои Садои Душанбе соҳиби сомонаи расмии худ шуд. қаблан Садои Душанбе тавассути интернет низ хабарҳоро интишор менамуд, вале дар саҳифаи алоҳидаи Замони радиои Тоҷикистон ва имрӯз хонандаву шунаванда метавонад ки аз ахбори Садои Душанбе, аз навгониҳое ки дар кори Садои Душанбе ҳаст ва аз таҳаввулоти ҳамарӯза чӣ дар дунё, чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ дар худи Садои Душанбе аз сомонаи Садои Душанбе нуқта тиҷа истифода бубарад. дар беш аз 12 солаи фаъолият радиои Садои Душанбе ба минбари озоди шунавандагонаш табдил ёфтааст. тарғиби сиёсати давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро кормандони ин шабакаи радиои ватанӣ вазифаи худ медонанд ва умед доранд ки дар оянда низ ин рисолати хешро бо сари баланд ба ҷо меоранд.